дастаи мунтахаби олимпии тоҷикистон омодагиро ба қисми ниҳоии ҷоми осиё 2024 ки аз 15 апрел то 3 май дар қатар баргузор мешавад идома медиҳад. Шогирдони Мубин Эргашев дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе дар ду бозии таҷрибавӣ ва дӯстона бо мунтахаби Ветнам аз имтиҳон хоҳанд гузашт. Мубин Эргашев ба ҳайати даста 26 бозигар даъват кардааст, ки дар ҳайати он бори аввал футболбозони нав ба майдони бозӣ хоҳанд омад. дар ин қатор ҳимоятгарон Денис Першин аз Арсенал Б Россия, Даниил Алимов Динамо Владивостоки Россия, ним ҳимоятгарон Ансор Ҳабибов аз Арсенал Россия, Ҷомӣ Назаров аз СР Серияи Испания, ҳамлагарон Меҳрон Мадаминов Истиқлол ва Одилҷони Амиршервонӣ аз ТУС Диткерхени Олмон мебошанд. По тренировкам все отлично, влился в коллектив быстро. В тренировочный процесс, со сборов приехал, был готов к нагрузкам. Так все в оптимальном режиме проходит. Как ощущения перед чемпионатом Азии и товарищескими матчами? Перед товарищескими матчами настрой боевой, хотим выиграть оба матча и дальше готовиться уже к чемпионату Азии. Салом алейкум, ман Шерон Дилюни аз дастаи ТУС Диткерхени панҷум лигаи Германия. омодагӣ бо дастаи Ветнам хуб аст, ҳар рӯз тамрин мекунем ва пешвози мураббиён бошад хуб. Якум бо мураббӣ кор карда истодам, хуб пешвоз гирифтам ва тамринам хуб аст. Чанд сол шид дар Германия бозӣ мекунед? Дар Олмон ман 2 сол шид бозӣ мекунам. Дар Олмон 2 сол шид бозӣ мекунам, ҳамунҷа мехонам. Бо бозингарои дастаи мунтахаб хуб ҳастам, бо бисёршон дар айни ҷаҳонӣ бозӣ кардем ва хеле хуб ҳастам. Аз дастаи назар ба Олмон гирем, ягон фарқияте надоранд. Команда встретила меня хорошо. В принципе, все ребята гостеприимные, тренер тоже сразу пообщался со мной, рассказал, какие планы, какие тренировки будут. Ну, рассказал просто тренировочный план. Тренировки, нагрузка умеренная, чуть меньше, а на игры настрой. Там 2 игры будет со Вьетнамом, всегда боевой, побеждать. И все. Игроки хорошего уровня, даже сказал бы, которые и в России могли бы играть, здесь есть. албатта он футболбозоне ки ҳайати асосии тими мунтахаби олимпии тоҷикистон ташкил медиҳанд узви дастаи асосии кишваранд ва имрӯзҳо дар Ар-Риёз барои барпо кардани бозии даври сеюми ҷоми ҷаҳон 2026 қарор доранд. аммо аз рӯи хабарҳои расида бозиҳои финалии ҷоми осиё дар қатар дар рӯзҳои ҷудонамудаи фифа, яъне федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ барои футболбозони дастаҳои мунтахаб пешбинӣ нашудааст ва шояд бозигарони асосии мунтахаби олимпиро ба ҷоми осиё дастаҳои асосиашон ҷавоб надиҳанд. ёвари сармураббии дастаи мунтахаби ҷавонон Асаддин Ҳабибуллоев дар ин бора чунин гуфт. айни ҳол 24 нафар футболбоз машқ карда истоданд. Тамринҳои мо омодагӣ барои иштирок дар ҷоми осиё ки аз моҳи апрел дар давлати қатар баргузор мегардад тайёрӣ дида истодаем ва мақсади асосии омодагӣ дар он аст ки қисми бисёри бозингароне ки мо ба онҳо умед дорем ки барои даста фоидаи худро мерасонанд дар ҳайати дастаи миллии Тоҷикистон дар давлати Арабистони Саудӣ иштирок доранд. Дар саҳнаи 21 ва 26 моҳи равон бозиҳои рафту баргашт иштирок мекунанд барои омодагӣ иштироки ҷоми ҷаҳон ва барои ҳамин ва бояд як чизро қайд кард ки бозиҳои дастаи мунтахаби 23 солаҳои Тоҷикистон дар давлати Қатар дар он рӯзҳои баргузор мегардад ки рӯзҳое ки фифа аниқ мекунад рӯзҳо нест. Барои ҳамин аз эҳтимол дур нест ки бисёр дастаҳо бозингарони ки мо дорем дар рӯйхати мо ҳастанд, бозингарони дар дастаҳои хориҷ бозӣ мекунанд, эҳтимол дур нест ки мумкин ки онҳоро ба ҳайати мо барои иштирок дар ин бозиҳо иҷоза диҳем. Барои ҳамин рӯйхате ки доштем бо тавсияи ҳамаи мураббиён ва бозингарои дигарро таклиф кардем ва онҳоро мехоҳем ки дар бозие ки санҷиши санаи 20 ва 23 моҳи равон бо дастаи Ветнам баргузор мегардад, бинем ки дар кадом сатҳ ҳаст ва дар ҳолати зарурӣ мо тавонем ки бе ягон мушкилӣ ҷонҳояонро иваз карда тавонем. мунтахаби тоҷикистон дар ҷоми осиё 2024 миёни дастаҳои топ 23 сола дар гурӯҳи С бо мунтахабҳои Арабистони Саудӣ 16 апрел, Ироқ 19 апрел ва Таиланд 22 апрел қувва месанҷанд. дар бозиҳои финалии ҷоми осиё миёни 23 солаҳо 16 даста ширкат менамояд. аз ҳар гурӯҳ 2 дастаи беҳтарин
ва бозиҳои ҳазфӣ роҳ меёбанд.